ассалому алайкум мухлисони канали Сауду Тиҷи. Бародаро ва хоҳарои азиз, ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. имрӯз бародаро чӣ хеле десен навори пачка, як навори зурайне ки хонаҳои фурӯшӣ ҳастай, хонаҳои ана заминӣ ҳастай, квартира ҳастай, заминои арзон ҳастай. Дар WhatsApp мо хулоса ҳамаи чиро роҳӣ кардагиян. мо имрӯз бекор шудем бародаро, ҳозир барои шумо ранам хеле рекламаш мекунем. Бовар кунед нархҳои зурайда. арзонш ҳам ҳастай, як камтара қиматш ҳам ҳастай. бародаро то охири видеоро тамошо кунед. заминои фурӯширо гап мезанем, хонаҳои заминиро ва дар охири видео квартираҳои фурӯширо гап мезанем. як дона лайки бепала бародаро биҷиқен. ами чизе дорен дар ин WhatsApp ин ами номеро роҳӣ кунед. мо барои харидорро рекламаш мекунем. рафтем. дӯстони азиз, мегзарем ба якум эълони имрӯза. ҳаракат мекунем ки заминҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзона барои шуморо биём бародаро. дар канали мо нисбати дигар каналҳо нархҳои замин, квартира арзонтарай. хоб як бародар ҳамин замини фурӯширо ба мо равон кард бародаро через WhatsApp. хоб гӯш кунед, ҳозир ҷои қазиқш омадагиай видеора. хоб бародарҷоно, замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ гуфтагиай, болои Зарафшон, кӯчаи Зафар. як хонаи времянка дорад, тамом 5 сотиқ заминай. нархша 140 000 сомонӣ мега. чӣ хел нархи арзонда, бовар кунед. соҳиби замин гуфтагиай ки харидори аниқ боша, бо маслиҳат мекунем, яъне ки арзонам мешава. бародаро дар видеои пешина нависта будем ки аз шаҳри Душанбе мо дар замини арзон биёв. ина бародаро номерои Россияй. ҳозир занг бизанен, замини арзона бихарен, пушаймон намешен, нархи зурай. хоб, тамошобинони канали Сауду Тиҷи, касе ки тамошо кардесен, бародаро ҳам як дона лайки бепила биҷиқен, касе меҳмонен, подписатсия кунед. хоб, ана ин сурат десен бародаро, ин хона нестай, ин замини фурӯшияй. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, пеши молбозори Нав. гӯш кесен бародаро, замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, пеши молбозори Нав. 5 сотиқ замин. хоб, соҳиби замин гуфтагиай ки бо савдо мешава, документош 100% овсвет дора. нархша 60 000 сомонӣ мега. дар шаҳри Ваҳдат 5 сотиқ замин 60 000 сомон. чӣ хел нархи арзон, бовар кунем бародаро. ина номерои телефонош ҳаста, як бародар ҳамин сурата роҳӣ кардагиай дар WhatsApp ма. ина номерои телефонош бародаро, номерои Россия имо WhatsApp дора. занг бизанен, замини арзона ҳозир бихарен. чӣ хел нархи арзонай, бовар кунед. дӯстони азиз, мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. дар WhatsApp мо ана як подписчики хидм навистай ки мада якхонага дар корай ай шаҳри Хуҷанд. бародаро, якхонага дар корай ай шаҳри Хуҷанд, 12 микрорайон да боша гуфтагиай, новостройка подвал боша гуфтагиай бародаро. новостройка подвал якхонага боша мешава гуфтагиай. нархша то 70 000 сомона боша мешава, мехара. ина номерои телефонош. касе ки дора, мисол якхонага ё подвала ё мисол якхонага, инами 70 000 сомода, инами номеро мехара. дар WhatsApp ма рӯи кардагиай амира. занг бизанеш ҳамаша мефаҳмона шумода. хоб, бародарҷоно, чорум эълони имрӯза навор давом дора. хоб, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Пистамазор, повороти Мачитон. дӯстони азиз, повороти Мачитон, 6 сотиқ замин. хона бародаро деэтаҷае. 4 дар хона мансарам дора, подвалам дора, монтаж кардагиай, шкатур даруну берунаш кардагӣ буда бародаро. лесинсоҳош тайёрай, мисол барои биромада фуромаданаш 100%. гирди хона забор хати маҳкам кардагиай, ову светаш ҳастай. 37 дона дарахтҳои мевадиҳандаам доштай. ҳуҷҷатош 100%. нарша бародаро ва хоҳарои азиз 300 000 сомонӣ мега. 300 000 сомонӣ. бо арзонам мешава. ина номерои телефонош, номерои Тоҷикистон ҳам ҳастай, номерои Россия ҳам ҳастай. занг бизанен, маълумоти бештара аз соҳиби хона бигирен. дӯстони азиз, навора давом метем. аз ки ҷое ки хона, замин, квартира дар корай, дар комментария бинависен. ман арзонтар агар ёфтам, барои шуморо инам хел рекламаш мекунам. хоб, ин замине десен қарор дорад дар шаҳри Исор. дар шаҳри Исорай 24 сотиқ заминай, як хел стройматериалш овардагӣ будай, ина фундаментчам рехтагиай бародаро. хоб, соҳиби замин гуфтагиай ки шаҳраки Исор, лангари поён, наздики масҷид ва наздики харбза будай бародаро. 24 сотиқ замин, срочно мефурӯшам шагуфтагиай, документош 100%.
бардро барои интересоват кардан занг назанед. Мақсад ки беҳуда занг назанед гуфтагиай. хоб нархша 50,000 сомонӣ мега. чӣ хел нархи арзон бовар кунед. ина номрои телефонаш маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг мезанед. тамошобинони канали савдотиҷӣ бардро касе ки фаромӯш кардай лайкора аму як дона лайкай пайкай биҷиқен бардро касе меҳмонед подписатсия кунед. хоб ин замине десен қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. дар ноҳияи Хуросон 20 сотиқ заминай. ина деволи гирдаш ҳастай ба сменблок маҳкам кардагӣ бидай. хоб яхе стройматериалшам овардагӣ бидаям бардро. соҳиби замин гуфтагиай ки участкаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хуросон деҳаи Гулрез назди заводи пахта дабда бардро. 20 сотиқ замин гирдаш маҳкам. нархша 50,000 сомонӣ мега бо арзонам мешава. замина мегири як хона мекунӣ бардро ҷои беҳтарин дай. номрош аст занг бизанед. дӯстони азиз навора давом метем. дар видеои пешина ба фикрам гуфта будам ки ай шаҳри бахши бардро аз ноҳияи Дангарам замини арзон биё гуфта будам бардро ина як замини арзон бовар кунед нархаш зури бадай ӯз ман мегум тона. хоб замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Дангара 8 сотиқ заминай деҳаи Лолазор. дӯстони азиз чӣ хеле десем фундаменти хишру баланд рехтагиай яхе стройматериалш овардагӣ бидай мисол қим санг дигар чизо мумкин ҳамаш созайда. соҳиби замин гуфтагиай ки замини фурӯшӣ ана ов светаш ҳастай фундаменти се дархона як кайлдор ҳамаш дар сурат маълумай мақсад фундаментош рехтагӣ бидай. касе ки харидори аниқ боша занг бизана бо савдоам мешава. дар ноҳияи Дангарай нархша 45,000 сомонӣ мега. 8 сотиқ замин фундаменташ рехтагӣ бидай. номроша занг бизанед. хоб тамошобинони канали саудутиҷӣ бардро аз ки ҷое ки замин хона квартира дар корай дар комментария бинависен ва касе меҳмонен подписатсия кунен бардро агар битонен як дона лайки бепла биҷиқен ҳамин видеои мора дар имотон падилитсия кунен бо мо тенҷи бад мешава мисол хирсанд мешавем я рӯзпас дурӯзпас барои шуморо наворои тенҷ мекунем. хоб хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Вахш. дар хонаи бардро 8 сотиқ замин хонао коробкан. соҳиби ҳамин хона гуфтагиай ки дар ноҳияи Вахшай ҷамоати деҳоти Ваҳдат деҳаи Шаҳриёр 8 сотиқ замин дар ноҳияи Вахш нархша 63,000 сомонӣ мега бардро. чӣ хел нархи арзон. ина номрои телефонаш занг бизанед. хоб бародарҷоно мегзарем ба як хонаи фурӯши дига қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун. номи пешинаш Қумсангирай. дар хона гуфтагиай 12 сотиқ замин райони Ҷайҳун хонао коробкан. хоб соҳиби хона гуфтагиай ки хонаи фурӯшӣ дар ҷамоати Истиқлол 4 Далина ноҳияи Қумсангир дар хона ремонт надора коробкай гуфтам. хоб срочна сум дар кор шидагӣ бидай харидори конкретни боша бо савдо ҳам мешава. яъне ки маслиҳат мекунем гуфтагиай. чӣ хеле десен дар хона 12 сотиқ замин дар ноҳияи Ҷайҳун Қумсангирда 27,000 сомонӣ мега. чӣ хел нархи арзон бовар кунед. ина номрои телефонаш занг бизанед маслиҳат кунед. тамошобинони канали савдутиҷӣ касе ки тамошо кардеса бига ки о ака тамошо кардесам беҳтарина бига бардро комментарияда бинависен. хоб мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. ана ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе як хонага дар 4 этаж 36 квадратни метр Душанбе Корвон гуфтагия бардро. Душанбе қариби Корвон будайда значит. хоб дом новостройка хона ремонт кардагиай. соҳиби ҳамин квартира гуфтагия ки сохтмонош рафтесай кредит ҳам мешава 50%. ягон любой намуд мошинам боша қабул мекунем. хай бардро занг мезанед чӣ хели мошин қабул мекуна занг мезанед хай мепирсен. ов свет доимияй канализатсия ҳам доштай. дар шаҳри Душанбе як хонага 4 этаж нархиш 125,000 сомонӣ мега. занг бизанед. дӯстони азиз дар видеои пешина бисёри бардро хоҳиш карда буданд ки ай шаҳри Душанбе бисёртар монем ба ҳамин хотир бардро ина як квартираи фурӯши дига ишам ай Душанбе ай ба хотири ҳам бардорое ки мисол менависанд ё лайк мемонанд ё мисол ай ғарибӣ тамошо мекунанд. хоб ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе як хонага дар 3 этаж қарор дорад 34 квадратни метр ана ноҳияи Фирдавсӣ бардро. дом новостройка хона чӣ хел десен ремонти замонавӣ кардагиай.
соҳиби квартира гуфтагия ки ана пеши корвон дай ҳами дар ҳами хона медрой зиндагӣ мекунӣ, документош ҳамаш тайёр бидай. хонаи хушруб дайне ки бардро дар шаҳри Душанбе як хонага нархиш 149,000 сомонӣ мега. занг бизанед. дӯстони азиз, навора давом метем. ана дар видеоҳои пешина ба фикрам ки навистабдан ки мисол ай шаҳри Душанбе монден, ай шаҳри Хуҷандам бимонен квартира. Бардро ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. як хонагай дар якум этаж қарор дорад 36 квадратный метр, райони Чойрух гуфтагия бардро. Домои пешинай хона ремонт кардагиай. бардро ҳами квартире десен ба чизи чораш фурӯхта мешидай. ба чизи чораш мумкин хай яхе чизоша бигира ё мисол бисёри чизоша бимона. хай номрош ҳаст, бо касе харидорен занг бизанен. хоб як хонагай дар якум этаж нархша 115,000 сомонӣ мега, бо арзонам мекадай. номрош ҳаст, занг бизанен. тамошобинони канали Сауду Тиҷӣ, касе ки тамошо кардеса бардро битонен лайкҳоро аюто набурорен, ҳами видеоро дар имотон падлица кунен. як ягон хонахар бо пайдо мешава аимои шуморам. бо савоб мешава охи. хоб и хонае десен квартирае бардро қарор дорад дар шаҳри Бохтар. номи пешинаш Қурғонтепа, духонага дар якум этаж қарор дорад 46 квадратный метр. ана Дӯстӣ Халқо гуфтагиай, райони Дӯстӣ Халқо, дом новостройка, хона без ремонт, коробка. соҳиби ҳамин квартира гуфтагиай ки доми новостройкай назди литсеи Аминҷон. духонагае бардро нархша 170,000 сомонӣ мега. ина номрои телефонош, касе дар мисол ай шаҳри Бохтар квартира дар корай, занг бизанен бардаҷоно. хоб дӯстони азиз, и бад навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза. касе то охири видеора қатима ҳамхе тамошо кард бардро дар комментария рақами 1 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатима тамошо кардем бардаҷоно. агар видеои ма шумода маъқул шуда боша, ҳамун як дона лайки бепила биҷхен бардро. ҳамин видеои моро дар имо дар дигар сайтҳоятон падлица кунен. бо мо хеле хирсанд мешавем. як рӯз пас дурӯз пас барои шуморо навораи хуб мекунам. аз киҷое ки замин, хона ё квартира намондум бардро дар комментария бинависен. ман ҳаракат мекунам ки дар видеои оянда аз киҷое ки мисол аз кадом ноҳия меген ё аз кадом шаҳр меген, дар видеои оянда ай ҳамун ҷо биём барои шуморо намхел реклама кунам бардаҷоно. хелам хеле буд бардро видеои имрӯза. дастгириро фаромӯш накунен бардро, лайкҳоро биҷхен, касе мемонен подписатсия кунен. раҳмат барои дастгиритон. то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша. хай.